ассалому алайкум дӯстони азиз, апаҷону акаҷону ҳаматон хуб ҳастед? Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. Имрӯз сешанбе 14 ноябр курси имрӯзаро ба шумо пешниҳод мекунем ки $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1169 сомонӣ. Апаҷону акаҷону аз ҳамаи шумо хоҳиш дар зери видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Дастгирии шумо пешравии шабакаи мо ҳаст. ва курси имрӯзаи 1000 рубл баробар ба 118 сомону 20 дирҳамро ташкил кардаестай. Метавонед як бори дигар бисанҷед. Бо тариқи душаббиситӣ мо санҷидем, ҳамин хат гузаштааст. ва касое ки дар Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгии пули Қазоқистон баробар ба 22 сомону 89 дирҳамро ташкил мекунад. ин буд хабари имрӯза. дӯстони азиз, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. ва доруҳои гиёҳиро ба шумо реклама мекунем. ҳатман харидорӣ кунед, барои саломати шумо фоиданок аст. мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вес. Фатзор касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан аз 10 то 15 рӯз. Маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан аз 20 то 45 дақиқа. ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. ба тамоми шаҳри Русия доставка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст.